намоҳанги падаро ки бачагиам унвон дошт бо як дарду алам сароидааст. ҳаҷ бифурсондам. Ин орзуи ҳар як фарзанд ман фикр мекунам. Зиёрат кардам. марги Дамирбек мотами хурду калон гашта буд. Арҷоно ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. Метавонед ба мо равон кунем видеора. Мо ба шумо скидка мекунем ва инчунин барои хини ки вас палини простатит мардонагиро вақоат кардам, муҳлати онхобагиро зиёд кардам. Бародарое ки дар шаҳри хобшон мемезан, мисол хушно қабида наметаван барои ҳама ҳам ҳастай. Ва инчунин манталин барои ревматизм, буғумдард, шампунои средства ва шампун барои пешгирии сафедшавии мӯи сар ҳастай, виагро ҳастай барои долгоиграши муҳлати онхобагиро зиёд кардан. Ва инчунин бародарҷоно барои харобшавии чорин тмин алҳадая, нараку довоиро гум кардан, қада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсолода ҳастанд. Протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. Мана Дамирбек Олимов гарчанд дар қайди ҳаёт набошад ҳам, вале ному шӯҳрати ҳунари ӯ дар дили мухлисонаш то имрӯз чун гулхани ҳамешагӣ аланга дорад. Ӯ 5 феврали соли гузашта дар як садамаи автомобилӣ, аниқтараш дар роҳи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми бозгашт аз маҳфили бо ду дӯсташ бо мошини хеш дар роҳ ба ногоҳ чапагардон шуда ҷон ба ҳақ таслим намуда буд. бисёриҳо аз марги нобаҳангоми ин ҷавони хушовоз сахт андӯҳгин гашта буданд. сурудҳои мавригӣ ва бадиҳасарояш бо Нигина Амонқулова то ба ҳол аз пеши назарҳо дур нест. онҳо саҳназеб ва ду ҷуфти зебои санъати тоҷик буданд. кас бовар намекунад ки Дамирбек Олимов хоки абадро хонаи ҳамешагӣ қарор дода бошад. афсуси умри дар гузар, якеро ҷавон, дигаре ба пои пиризи дунё мебарад. чанд муддат пеш фарзанди азизаш Олимҷон Олимов дар як саҳнаи калон суруди падари зиндаёдашро сароида аҳли Толорро ба гирья оварда буд. ӯ намоҳанги падаро ки бачагиам унвон дошт бо як дарду алам сароидааст ки кас наметавонад бе оби дида ин сурудро тамошо кунад. шодравон Дамирбек бо силсила таронаҳои пурмазмунаш аз ёдҳо зудуда нагаштааст. сурудҳои дунё, ношинос, зиндагӣ боқист, айёр, маҳноза, барги хазон ва ғайра ному шӯҳрати беандозаи Дамирбекро миёни ҳаводоронаш пайдо баланд бардошта буд. марги Дамирбек мотами хурду калон гашта буд. зеро ҳамагӣ санъати ин ҷавони аз дунё ҷавонрафтаро эътироф намуда буданд. вақте ки ӯ тарки дунё намуд, саҳнаи калон бе ӯ ва садои андалебонаи ӯ торикистон шуд. бадеҳаҳои Нигина Амонқулова бе набудани Дамирбек маънояшро гум кард. маҳфилҳо пазмони таронаҳояш гаштанд, вале ӯ дигар на садояш ба гӯшҳо мерасиду, на оҳангаш. ашки зиёди мухлисон бар рӯяшон шашқатор гашт. охир ҳеҷ кас намехост ки Дамирбеки саҳназеб тарки чаманистони санъати тоҷик намуда хоки хунукро манзили ҳамешагӣ қарор диҳад. ӯ ҳамагӣ 33 сол дошт ва дар умри кӯтоҳи хеш номбардори санъати тоҷик гашта буд. ӯ зодаи ноҳияи Деваштич буд ва умед дошт нақшаҳои ҷадиди хешро ба роҳ монда дар рушди фарҳанг ва санъати миллии тоҷик саҳм гузорад. вале умр барояш вафо накарда, ӯро аз мо бармаҳал ҷудо сохт. аз ӯ 2 писару 1 духтар мерос монда бошад ҳам, вале писари калонияш Олимҷон пешаи роҳи падарро интихоб карда, аллакай чанд суруди падарро дар маҳфилҳои калон сароидааст. итминони комил дорем ки дар ояндаи наздик ҷигаргӯшаҳояш идомадиҳандаи касби падарашон гашта, ному мартабаи баланди санъати ӯро миёни мардуми кишвар гиромӣ хоҳанд дошт. гузаштани хати сарҳад ба компанияи Баха муроҷиат мекунад. аз номи канали мо гап занад 500 рубл скидка. ҳар рӯз сафар дорад. метавонед кадом рӯзе ба шумо қулай аст занг занед ба ин рақамҳо. бе ягон камбудӣ рафта ҳуҷҷатҳоятонро тайёр мекунед. то имрӯз аз ин ширкат ягон шикоят шудагӣ нест. компанияи Баха сафари бехатар барои шумо бародарон. ҳозир занг бизанед, ҷои холӣ ҳаст. ман ягона орзум ҳаме ки орзуи кӯдакӣ падар модара ҳаҷ бифурсондам. ин орзуи ҳар як фарзанд ман фикр мекунам. зиёрат кардам. хеле дигар орзуҳо иншоалло аз худи одам вобаста аст. вақте ки кор мекунед аввали орзу ҳатман мерасед. чӣ ки орзу кунед мерасед орзуга. Ya
قصه دیرینه را پاس می دارم آن همه گنجینه را دوست می دارم لذتی گم گشته را چون روی ما در صوبتی آینه را رفتنت قصدی غزل بود قصد شعری ناسروده قصد یک مردی مسافر به پناه سر سپرده بیش از زاری خالیم من برده ای دستان پاییز صد بهار آید ولیکن بر نمیگردی تو هرگیز خانه خالی خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالی همه سرسان خانه بی تو مثل زندان. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Hakim TV бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.